салом алайкум дӯстон. дар ин видео шуморо бо яке аз функсияҳои барномаи YouTube шинос хоҳем кард. ин кадом функсия аст? масалан, агар шумо хоҳед донед ки Дилхоҳ канал, яъне дар Дилхоҳ канал аз ҳама зиёд кадом видеоашро бисёр тамошо карданд, ё ин ки видеое ки аз ҳама зиёд просмотр гирифтааст, хоҳед агар онро донед, пас чӣ бояд кард? барои ин ба Дилхоҳ канал ворид мешавем. фарз кардем ба канали Дефилм TG, яъне канали Диловар Сафаров. хоб, як лаҳза интизор мешавем. хоб, вақте ки ба канал ворид мешавем, ба бахши видео медароем ва дар ин ҷо менюи упорядочитро мебинем. ба он пахш мекунем. сипас рӯйхате мебарояд ки аз рӯйхат мо самие популярниро интихоб мекунем. вақте ки интихоб кардем, видеое ки аз ҳама зиёд просмотр гирифтааст ба таври автоматӣ пайдо мешавад. яъне чӣ хеле ки мебинед, видео якумаш 2,8 миллион просмотр, 1,4 ва ҳамаин монад. вақте ки поён кардан гирем, окей, маълум мешавад. яъне ҳамин тавр мо метавонем Дилхоҳ каналро муайян кунем ки кадом видеояш аз ҳама зиёд просмотр гирифтааст. дӯстони азиз, агар ба шумо писанд омад ё маъқул шуд, лайк монед ва ба канал обуна шавед. саломат бошед.